ассалому алайкум дӯстони азиз, моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. ҳамватанони азиз, дар имрӯза видео хона, замин, мошин ва дисе хабар дига ҳастай. Видеоро то охир тамошо кунед. Пеш ай видеоро сар кардан дар видео лайка биҷиқен. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 7 сотиқ заминай 5 дар хона ҳаст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. шикатур кадагиян. чиқа ки шумо дар суратҳо дидестен. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 160 000 сомон. хонара фавран фурӯхта мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони варзоб, деҳаи ҷангалак. 16 сотиқ заминай. хона деэтажай. 7 дар хона ҳаст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документ ҳам дорад. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 200 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. ҷош ҷои беҳтарин аст мега. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, 10 сотиқ заминай. хона деэтажай. 3 дар хона ҳаст. хонаҳо коробка аст, без ремонт. гирдаш маҳкам аст. документ ҳам дорад. об ва светаш дар наздикиш аст мега. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 55 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, занг занад мега. бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, дар 28 микрорайон, 6 сотиқ заминай. 4 дар хона бо калидорош. банияш дар дохили хона аст. хонара фавран фурӯхта мешавад. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 250 000 сомон. хона без ремонт, коробка аст. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед. бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, 10 сотиқ заминай. 2 дар хона
бо калидорош. Кухня ҳам дорад. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонара срочно фурӯхта мешавад. нархаш 55,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. баня, кухни дар дохили хона аст. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. хона бе сурат надорад. об ва светаш ҳаст. нархаш 160,000 сомон. соҳиби хона гуфтагай ки бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Дайво Матис. соли бароришаш 2003. объём мотор 1.0. сӯзишворияш бензини холӣ. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархаш 15,500 сомон. нархи ахиришай мега, дига савдо карда намешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Дайво Тико. соли бароришаш 96. объём мотор 1.1. сӯзишворияш бензини холӣ. коробка передач механик. кӯзаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст мега. задагӣ пурсидагӣ надорад мошин. нархаш 7,000 сомон. агар ки харидори конкрет набоша мега, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба комментарияҳо. як кас ба мо навистад ки салом алейкум бародар, барори кор, навори беҳтарин, зинда бошӣ. ҳазор раҳмат ба ин комментария навиштагитон. худованд нигаҳбонат боша, зинда бошӣ. мегузарем ба дигариш. як одам дига навиштад ки бошӣ акаҷон, зинда бошӣ, худованд нигаҳбонат боша. ба ин комментарияҳои беҳтарин, комментарияҳои беҳтарин нависед. иншоалло мо бо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. шумо фикротона фақат дар комментария нависед. мегузарем ба дигариш. як кас дига нависад ки салом алейкум радной, агар илоҷаш бошад ай тарафҳои регар ягон навор мебаровардӣ, хонаи арзонтарша. ва алейкум салом, гап неста бародарҷон. иншоалло дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем ай тарафҳои регар. агар хоҳем ки шумо бародарон мехоҳед фикротон дар комментария нависед, мо иншоалло фикрҳои шуморо мехонем, дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. мегузарем ба дигариш. як кас дига ба мо нависад ки подписата кадомака. гап неста бародарҷон, худованд нигаҳбонатон боша. ина мехоҳед подписата кунед, лайк монед, видеоро поделиса кунед, дастгирӣ кунед. иншоалло мо беҳтарин наворҳоро баҳри шумо пешкаш мекунем. мегузарем ба дигари комментария. як кас дига навистад ки хонаи якум арзони хоки сиёҳ, не ки кӯлоб да будай.
ба фикру клуб дада шумо маъқул нестай. Ха коби дигариша иншоалло дар дигар ҷоҳошам бо ҳастай хонаҳои арзон. Иншоалло ҳамин видеоҳои моро тамошо кардан гиред, лайк мондан гиред, поделиться кардан гиред. Иншоалло бо хонаҳои арзона бо баҳри шумо пешкаш мекунем. Шумо дастгирӣ кунед. Мегзарем ба дигар комментария. Як кас дигар нависад ки найди из город Душанбе около Сақоват. Ако чӣ гуфтаги ин найди хона боша мегум он чӣ боша мегум ҳамин шумо дар комментария нависед чӣ гуфтаги шумо ҳамин фикрро ҳамин чӣ гуфтаги дар комментария нависед. ман чода нафаҳмидам ки чӣ гуфтаги ин. Мегзарем ба дигари комментария. Як кас дигар нависад ки зурку гап неста бародарон. раҳмати калом шумода ба фикри ман видеоҳои мо барои шумо маъқул шудагиай. Зинда бошӣ бародар, худованд нигаҳбонат боша. Мегзарем ба дигари комментария. Як кас дигар нависад ки квартира ай Душанбе парту. мо дар ин видеоҳо бародарҷон ай Душанбе бисёр квартираҳо пафта будем. ҳамин видеоро тамошо кунед. Иншоалло беҳтарин квартираҳо ҳастай. агар ки набоша бо мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. Мегзарем ба дигари комментария. Як кас дигар нависад ки ака шаҳри Кӯлоб ёфти парту. ин чира парти мошин боша, хона боша, квартира боша, замин боша. ҳамира туғри кадас дар комментария нависем ки мо иншоалло дар видеои оянда комментарияи шуморо мехонем ва чизе ки шумо гуфтем мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. Мегзарем ба дигари комментария. Як кас дигар ба мо нависад ки биги лайка. ошно гап неста бародарҷон, зинда бошӣ, худованд нигаҳбонат боша. ба ин лайкҳо дастгирӣ кунед, видеоро поделиться кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирии мо якта лайк монед ва фикротонро дар комментария нависед. агар ҳамин комментария хонӣ барои шумо маъқул шуда бошад, ҳатман фикротон дар комментария беҳтарин комментария нависед. мо иншоалло дар видеои оянда фикрҳои шуморо, комментарияҳои беҳтарини шуморо мехонем ва пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро поделиться кунед бародаро. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.